6 феврал рӯзи чоршанбе Барселона дар майдони худ Реалро дар аввалин бозии полуфинали Кубоки Испания қабул мекунад. Вохӯрӣ дар Камп Nou соати 23:00 ба вақти Москва сар мешавад. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон ва бо шумо ҳастанд Мирзоёр Гайров ва Муҳаммадёр Гайров. имрӯз гап мезанем дар бораи прогнози бозии Барселона ва Реал, махсус барои одамоне ки ставка хоб мекунанд ин видеоро то охиша тамошо кунанд. ба хотир мерасонем ки спонсори канал компанияи букмекерии 1xbet мебошад. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод Фут бародарон нависед, барои якум депозити кардагии шумо бонусно медиҳанд 7000 рубл. дарои регистратсия кунед агар накарда бошед. Ссилкаш дар описания. Дастаи каталонӣ дар ин кубоки ҷорӣ ин намуд дастаҳоро гузашт: Культура Леонесио, Леванте ва Севилья. дар майдони худ Камп Nou бозингарони Эрнесто Валверде ҳамаи бозиҳоро буриданд, вале дар бозиҳои меҳмонӣ бошад ҳамагӣ ғолиби як бозӣ шуданд. дар чемпионати Испания баъди 22 бозӣ Барселона бо 50 хол дар ҷои якум қарор дорад ва аз ҷои дуюм аз Атлетико бо 6 хол фарқ мекунад. дар охирон бозии худ Барселона бо Валенсия бо ҳисоби 2-2 бозӣ кард ва натавонист ҳаштум пай дар пай ғолибияташонро дароз кунанд. аз сабаби травма дар Эл Класико Яспер Силисин, Самуэл Умтити ва Рафина бозӣ намекунанд. Месси ва Дембеле бошад ҳоло номаълум. дастаи мадридӣ дар Кубоки Испания ғолиби чунин дастаҳо шуд: Мелилия, Леганеса ва Жирона. агар дар бораи чемпионати Испания гап занем, дар он ҷо сафедпӯшон дар сеюм ҷо қарор дорад бо 42 хол баъди 22 бозӣ. дастаи Сантьяго Солари дар 4 бозии охир ғолибият ба даст овард дар Ла Лига. аз сабаби травма дар Эл Класико Хесус Валехо бозӣ кардан наметавонад. дар ин бозӣ букмекерҳо ба ғолиб шудани соҳибони майдон боварӣ доранд. коэффициенти ғолибияти Барселона 1.85, ғолибияти Реал 4.34, а ничия бошад 3.96. маълум аст ки дар сезони ҷорӣ дастаи каталонӣ аз мадридиҳо беҳтар бозӣ доранд. Реал баъди тарки Роналдо якчанд кризисро пушти сар кард, вале дар охирон бозиҳо сафедпӯшон бозии худро ёфтанд. Винисиуси Жуниори ҷавон ба даста мутобиқ шуд ва Карим Бензема бошад голзаниро сар кард. тавсия медиҳем ки ставкаи ғолибияти Барселона бо коэффициенти 1.85-ро нигоҳ кунед. инчунин метавонед тотал 3 болоро интихоб намоед бо коэффициенти 1.80, барое ки дар охирон бозиҳояшон Барселона ва Реал ба дарвозаи якдигар бисёр гол мезаданд. дӯстон, ин буд прогнози мо дар бораи Эл Класико. мо фикри худамонро дар ин бора гуфтем. агар ин видео 400 лайк гирад, прогнози навбатӣ ҳатман мебарояд. бо шумо буданд Гайруфҳо. хайр.